Салом духтарам акаса, хуш омадем ба канали мо. Ман имрӯз барои ифтор мехоҳам фаршированный перц тайёр кунам. Барои ин аввал зирбакша тайёр мекунам. Якта пиёза реза карда, картошка кати камтарак равғанда таф медиҳем. Баъд як қошуқча томатная паста ҳамроҳ мекунем. Бо ҳамаша омехта карда бирён кардан мегирем кришкаи пӯшидагида. Баъд об меандозем. Об нигоҳ карда ба аъзои оилаатон оба ҳамроҳ кунен. оба ки андохтем мемонем то ҷӯшидан гирад. ҳозир бошад неҷада начинкае гӯшта реза кардам. Якта пиёз гирифтам, камтарак бринҷ и иҷада чиай болгарский перец. Инаи ҳамаша омехта кардам духтаро. ҳозир начинкая дарни и болгарскиода пир мекунам. духтаро ина ҳама болгарскиомна пир кардем, фарш кати начинка кати. ҳозир оби мо ҷӯшидесай якта даруни дегда меандозем. иҷада ман якду брида гӯш андохтам, обуш бо бамазатар шава гуфта. ҳозир мо иҷада боша духтаро ҳамин фаршированный перцомона ҳамаша меандозем. баъд аловша пас мекунем кришкаи пӯшидагида як 30-35 дақиқа мепаза. духтарои на хӯроки якуми мо тайёр шид. ошам иштиҳо овара хачам. инам хел хӯроки якуми осонаки сабукак. хоб ҳозир духтаро мо ба пухтани хӯроки дуюм мегузарем. барои ин сковородкада камтарак равған меандозем. гӯштам хел чӣ кардагӣ будам, майда кардагӣ будам, ранги стейк ҳам мепухтагӣ борӣ. хоб гӯштая мемонем. болошон камтарак намак илова мекунему и камтар мурч ман ҳамроҳ мекунам. дига ягон зираворӣ намеандозам духтаро. кришкаша мепӯшам, алови паста мемонам пухтан гира. хоб иҷода боша барои гарнир ман бринҷ мепазам. аввал макарони дарозака меандозам. ҷа як коса бринҷ гирифтам духтаро, ҳозир мешӯм, инам ҳамроҳ мекунам. бринҷа камтар макарона камтар сирх мекунем духтаро. баъд бринҷи шуштагимона ҳамроҳ мекунем. бринҷу макарона бо як-ду дақиқа борид бирён мекунем. тагиш начаспа духтаро, тез кофта меистем. баъд об ҳамроҳ мекунем. об бояд ай бринҷ камтар боло боша. оба бисёри баъд наандозем духтаро. ба ҳамин тарз тайёр кунен. бринҷтон хеле рассипчатӣ меояд, бринҷи хушрӯ меояд, мепаза хушрӯҳак. об меандозем. об бояд ай бринҷ камтарак боло боша. бринҷа ки андохтем намак меандозем духтаро. баъд кришкаша мепӯшему алови паста 15-20 дақиқа мемонем ки тайёр шава. иҷадаи гӯштоя як бо дигар тарафша мемонему ҷойнеҷа ҷо шидак. вақте ки бирён шидан бо камтар майдатар мешаванд. ҳозир иҷода бо якду гӯшти дигар мемонам. и гӯштоям намак мекунем духтаро, мурч мекунем. баъд бо хоҳен агар метонен пиёз монен болошта, ман пиёза тақсим карда болошта мемонам. ваям ба маза мебиёяд. ҳам сокша метия, гӯшт мулоим мебиёяд бо духтаро. кришкаша мепӯшем, бо пухтан мегирем. духтаро ина бринҷ тайёр шид. бинен чӣ хел бринҷи хушрӯ омад. дона дона шид. хоб бринҷи мо тайёр шид духтаро.
гӯштам тайёр шид духтароина. ҳозир тагиям мекушем, мемонем хӯроко тайёр шиданд. Инҷода духтаро ма пирог мекунам. Барои ин орда 250 грамм орда, хоб 1 қошуқ крахмал, ним қошуқча сода ҳамроҳ мекунам. Орда аралаш мекунем. Мискаи дигарда боша 3 та тухма мегирам. Камтар намак илова мекунам. Хоб инҷода 1 стакан шакара ҳамроҳ карда венчикати лат мезанем. духтаро метавонем ки миксер кати кунем, бо кортон осонтар шавад. ман венчикати кардам. хушруки лат задем. баъд сметана ҳамроҳ мекунем. 200 грамм сметана ҳамроҳ кардам. хушро омехта мекунем духтаро. баъд орду крахмалу содамуна ай эла гузаронида тухму шакар кати омехта мекунем. ҳамаша яке бора наандозем духтаро, кам кам андохта омехта кунем. ҳам осон мешава, ҳам хамир хушрӯ мебиёяд. баъд вақте ки диден хамиртон читар шид, уже сахтарак шид, орда то охирша намеандозен. барои ҳамун яке бора наандозен духтаро. хоб ҳамаша ки омехта кардем, иҷода ма духтаро чормағзу мавиз гирифтам. иноям ҳамроҳ мекунем. метавонем ки наандозен, метавонем ба хоҳиши худ ё чормағз ё мавиза ҳамроҳ кунем. ина формаи ман силиконовия. ида ман камтар масла мешакам и хамира мерезем. духовкамон пешаки гирёнаи духтаро 180 градуста мемонем паза. духтаро ина пирог қариб ки тайёр шид. бинен чӣ хел дам кард, хушрӯҳак шид. пирогмон тайёр шид духтаро. бинен чӣ хел румянаи хушрӯ шид. дам кард хушрӯҳак. акнун мегирем ай духовка, мемонем камтар хунук шава. хунук шид духтаро. баъд ай форма мегирем, барое ки начаспа. пироги мо ина камтар истод, хунуктарак шид. акун ина ай форма мегирем. тарелка мемонем, барои да тарелка гирифтан и ай форма остаҳак мегирем ша. духтаро бинен чӣ хел пирог аҷоиб хушрӯ омад. метавонем ки ида дастархони идонада ай ҳамин пирог пазен. агарам хеле формочкаҳои гулдор дошта бошен, пирог беҳад хушрӯ мебиёяд. метавонен ҳамин хел монен. ман бо камтар сахарная пудра мепошам. бе пудраям мешава. ё ки метавонем ки ягон хел мураббоай болош бошакен, ё ҳамхелам моненам хушрӯай ба маззаам хелам. духтаро ина ифтори мо имрӯза хӯрокҳои пухтагимон гӯшт. хоб аз ҳамин пирог биринҷ гарнирда, баъд фаршированаи перси и барои хӯроки якум. раҳмат духтаро ки видеоя тамошо карден. умедворам барои шумо идея мешава. ҷада духтаро ма 200 грамм печенье гирифтам, 100 грамм сливочное масло. замаша омехта мекунем. духтаро ҷада ман формаша гирифтам. формаи ман диаметри 24 сантиметра. хоб гирдша фольга кати маҳкам кардаму тагиш кати. баъд дренажда пергаменная бумага брида мондам. аки крошка дрени чида формада мерезему кати стакан хел сах утрамбовать мекунем. основаи тайёр кардем морозильникда монде.
ҳозир ханак шидесай, схватиться шидесай. Иҷада ози начинкаша тайёр мекунем. Ҷада мада 1 кило творгай. Хоб кукурузный крахмал сейнем 4 қошуқ мегирем, 4 та тухм мегирем, шакар 4-5 қошуқ мегирем, сливочное масло 100 грамм ман ина об кардам, аллакай хунук шуд. Хоб сметана 5 қошуқ мегирем, камтарак ванилин сахар мегирем. Тамом ҳама ина омехта мекунем. Ё погружной блендер кати мезанем, ё ки миксер кати мезанем. Баъд и основа ман ҳози морозилник давая мегирем, ина да болои вай мерезему, баъд мепазем. Хай бо процесса бо шумо да нишон медиҳем духтар. Ҳозир ман ҳамаи гуфтагиём творог да ҳамроҳ карда и чӣ мекунам, омехта мекунам. Духтаро бо ина ним коса клубника гирифтам, иям майда карда, блендер карда, начинкада ҳамроҳ мекунем. Духтаро ина клубника блендер кардам, аз ина да масса меандозам, ҳамаша бо сарина блендер мекунам. خب این هم основа тайёр шид, ҳам начинкаш тайёр шид. خب ҳозир и кремона дадрини чӣ мерезем, дадрини форма уже основашам схватиться шид, ях кард. Духтаро ина чизкейка уже форму барехтем. Духовка гирёнай ҳозир ина дар духовкаи 160 градус 1 соати ровна мепазем. Баъди пухтан дар мекушоем духовка дар 15 минути дигар дар даруни духовка меиста. Скейка духовкада мемонем уже. Чизкейка вақташ тамом шуд духтаро, мекушоем. дарша мемонем, кӯй бестад 10-15 минут. Нигоҳ кунед чӣ хале камтар дарунаш чияй хемеларза нен болош полностью шидагиай мемонем ҳамхел мекушем духовкая камтар истад як 10 минут борям хе бояд бестад. Духтарози мо барои болош бо типа мус борин ай клубника тайёр мекунем, метонем ки и процессша накунем ҳаму хел бестад. Но ман мекунем иҷода ман 300 грамм клубника гирифтам, 1 стакан шакар, хоб баъд крахмал кукурузный 2 қошуқ пур и 1 стакан об ҳамроҳ мекунем, ҳамаи ия блендер мекунем духтаро. Баъд мемонем болои плитада кофта меистем то ҷӯш омадан ша. Хоб и ҷӯш ки омад уже тайёр мешавад духтаро. ҳозир мегирем блендер мекунем, ҳамаш омехта шавад, баъд болои плитада мемонем тайёр шавад. духтаро ина тайёр шид, диден ҷӯшидесай тамом. Мегирем ай болои плита и болои чизкейк монда хушрӯ мерезем. Болои чизкейкда ки рехтем дар холодильник мемонем 6-7 соат меиста, баъд чизкейк уже тайёр мешавад. Мемонем камтар хунук шавад, баъд холодильникда мегузорем духтаро. духтаро ина чизкейк тайёр шид, нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ омад. ҳозир ман ина аккуратно ай форма меброрам. ина ай форма бровардем духтаро. чизкейка нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ омадак, 3 слой шид. хоб ман иҷода болошда бо клубника кати оро додам. духтаро раҳмат ки видео то охирша тамошо карден. то видеоҳои оянда худо ҳофиз. Пока-пока.